Салом ба мардуми Тоҷикистон. Рақси хона. Ой простой нест, бародар. Ой простой нест. Аки чӣ хеле об буда ба ой простой нест. Бите об бихӯрем. И об мехӯрӣ ку? Дигар дурӯғ гуфта наметавонӣ. Чӣ хеле нафаҳмидум. И об мехӯрӣ, дигар дурӯғ намегӯӣ. Дигар дурӯғ намегӯям? Не. Ҳам хеле омад? Ҳам хеле омад. Как раз мада дар кор. Ту шалакай ку? Диди рост гуфтӣ ку. Ваалейкум ассалом. Ака ташнаем, ака. Ту ҳар рӯз меои гишнаем, гишнаем мегӯй. Бо рӯз ту ташна шида? Рӯз ташнаем, ака, ташнаем. Э, ака, ҳамин дилтона софиша ранги баҳри сантуда кунам. Умртона ку ранги дайрои норак дуроз кунам. Ҳазор раҳмат. Отис ҳоба. Айрум тил отис ҳабо, ака. Э, ам хеле о? И хеле о ки бихӯрам наё хав куча баъда проводҳоро пура, ака. Ман мехӯрам, намехӯрам, ака. Мо ту чӣ хеле об мехӯрӣ? Ман эхел сирхак ягуар мехӯрам. Инҷо шаҳри Душанбе. Шӯхиҳо танҳо барои ханда. Ха-ха-ха. Марамат, бародар, марамат. Ойса, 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 ойса. Ойса, ойса, бачаҳо. Э, бародар. Ака, ойса, бародар. Ойса, безор кардеш. Э, мардаки хуб. Э, ту рӯзе несте ки ҳами ай рӯзда ту шата нахӯрӣ. Бо ҳами зда чира? Ман метавонам тоқат кунам, ин қанд тоқат кунам. Ман би худаши зда чи монам. Де гуфтам тоқат кунам, ки бо яша пола хум зад. Як рӯзда се бор шата мехӯрӣ, мефаҳмӣ ту? Э, ту одам намешӣ да, одам намешӣ. Ту як рӯзда се бор шата мехӯрӣ. Мемирӣ бихонӣ агар не. Ҳо, рост мегӯӣ, ака. Ам вақт шуда нахондам, инам хеле шида. Ман онда мехондам. Ина нахондам, бесаводӣ, бесаводӣ, ина ҳар рӯза шата мехӯрем. Хондан дар кор. Зда чаро шурӯъ битефаҳмидӣ? Майли, ака. Рӯзе неста ҷанг нашем хумон. Биё 5 минут дам бигирем, ай саҳар соатҳои 5 омадагӣ хона рафтем, я 5 минута хӯрам, ака. Асабом вайрон шуда, барои ҳамин халам. Чӣ, чӣ пиё? Пулои майдара. Мара пулоро? Додум, додум, пулои майдара додум. Додим, ҳа, хайр. Ака, 5 минут хӯрем, бо корро сар мекунем, а? Хӯра, 5 минут хӯра, майли. Шердил! Э, Шердил! Дара кушо? Дара кушо? Худат кушо? Охи, ту антурни кужо каиси ку кушоем, бача? Охи, чӣ хел кушом ки ман берун наёрам? Э? Ассалому алайкум.